салом алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канали Чига. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо дар бораи як имои нав маълумот метиҳам ки ба наздикӣ дар Play Market биромад. Номи ин имо HD мебошад. чихеле ки дар рӯи экрани ман мебинед, имо ҳастай, имо бета, имо плюс ва имо HD. ва касое ки бисёр имо истифода мебаранд, яъне барои хона гап задан, отдельно барои ҷои кор ё офис доштагӣ бошанд, барои офис отдельно имо мекушоянд. ин имо барои шумо ёрдами калон метиҳад. барои скачат карданаш медароем Play Market. дар ҷои поиск менависен имо ва поиск метиҳен. ин ҳамин программае ки сеюм мебинен, имо HD. скачат мекунен ва открит мекунен. имо HD ай дига имоҳо ягон фарқи зиёдӣ надорад. фақат дар ин имо чихеле ки ҳозир дар рӯи экран мебинен, бо качествои соз метонен гап занен. яъне шумо метонен ай дигар имоҳо тозаю хушрӯтар, яъне намечаспад, беҳтарин связ качествокати дида гап занен. бародаро, имо HD як плюси дига доштае ки шумо метонен друзей ба имои ҳамон одаме ки ягон шиноси шумо бошад ё ки мехоҳем шинос шудан, запрос рӯй кунем барои гап задан ва отправит запрос мекунем. ба иҷода ягон чӣ менависем. ҳамқа плюс доштай, ай дига имоҳо ин функсия нестай ва агар ки запроси шумоя қабул кард, метонем чақчақ кунем. ва дигар функсияҳое ки дар ин имо ҳастай, ай дига имоҳо ягон фарқ намекунад ва метонен ай Play Market скачат кара истифода барен. фикр мекунам ки одамое ки бо имо бисёр сару кор доранд, барои оно ин видео маъқул шуд ва ин имоҳо дар кор мешавад. барои ҳамин дар видео лайк монед ва обуна шавед дар канали мо, то видеоҳои оянда худро эҳтиёт кунед. хайр.